ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. ба муносибати иди байналмилалии Наврӯз, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент аз шароити буду боши сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбии шаҳри Панҷакент хабар гирифтанд. тантанаҳои наврӯзӣ дар сартосари кишвар идома дошта, ба муносибати ин ҷашни байналмилалӣ муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ба шаҳри Панҷакент ташриф овард. меҳмонон сараввал ба қисми ҳарбии 05170 ташриф бурданд ки Зариф Мирдадоро дар ин сафар намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, муовини аввали раиси шаҳр Сафарзода Муҳаммад Содир ҳамроҳӣ намуд. чорабинии идона бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфта, ба меҳмонон анъанаҳои иди Наврӯз ба намоиш гузошта шуд ва аз ҷониби сарбозон шеърҳо қироат гардид. сипас муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ба сухан баромада, бо фарорасии Наврӯзи аҷам сарбозону афсаронро аз номи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода шодбош гуфт ва сухани табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми сарбозону афсарон расонид. баъдан Сафарзода Муҳаммад Содир аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мардони шуҷои ватанро бо иди сари сол табрик гуфта, ба онҳо саломативу хушиҳои рӯзгорро таманно намуд. ҳамзамон барои афсарону сарбозони қисмҳои низомӣ хизматчиёни ҳарбӣ дастархони наврӯзӣ ороста шуд. чунин дидорбинии хотирмон дар қушунҳои сарҳадии 0203 низ доир гардида, дар он командири қисми ҳарбӣ меҳмононро шодбош гуфт ва муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо, муовини раиси шаҳри Панҷакент Сафарзода Муҳаммад Содир, сарбозону афсарони ин қисми ҳарбиро бо ҷашни Наврӯз муборакбод намуданд. баъдан намояндаи шӯъбаи маорифи шаҳр Ашурова Барно аз номи мудири шӯъбаи маориф аскаронро бо иди Наврӯз табрик намуда, ба онҳо дар иҷрои қарзи шаҳрвандиашон барору ватани сиҳат таманно намуд. дар рафти ҳамоиш аскари қисми ҳарбӣ сухан намуда, ба кулли меҳмонон ва иштирокчиёни ин чорабинии ҷашни оламафрӯзро шодбош гуфтаву миннатдории сарбозону афсаронро барои чунин ғамхориву мулоқотҳо расонид. маврид ба зикр аст ки дар чорабинии мазкуру волидайни сарбозон ширкат дошта, барои фароҳам овардани шароити мусоид барои хизмат ва ташкили чорабиниҳои фарҳангӣ ба ҳукумат ва роҳбарияти кишвар миннатдории худро баён намуданд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солеҳов. Наврӯз ҳамчун рамзи бедоршавии табиат, оғози киштукори деҳқон ва иди сари сол таҷлил мегардад. сокинони ҷамоати деҳоти ёрӣ ин иди байналмилалиро хубу хотирмон ҷашн гирифтанд. ҷаҳонӣ гардидани ҷашни Наврӯз аз он гувоҳӣ медиҳад, ки дар шароити кунунӣ воқеан ташаббусҳои сарвари давлати мо ҳамчун ибтикори инсонгароёна ва ифодагири ниёзҳои башарият аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ истиқболи самимӣ пайдо намуда, мавқеъ ва мақоми кишвари соҳибтамаддуни моро дар арсаи олам боло мебардорад. бо ифтихор аз ин иқдоми наҷиб ва шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола ҷашни байналмилалии Наврӯзро сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент ҳамчун нишонаи эҳёи табиат, рамзи сулҳу дӯстӣ ва робитаҳои неки байни халқу миллатҳои гуногуни дунё истиқбол мегиранд. дар таҷлили ҷашни Наврӯзӣ сокинони деҳаи ёрӣ, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сафарзода Муҳаммад Содир иштирок намуданд. нахуст муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо кулли сокинони шарафманди вилоятро ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз аз номи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода табрику таҳният гуфта, ба ҳамагон бахту иқболи нек, зиндагии орому осуда ва ба ватани азизамон баракату фаровонӣ ва сулҳу осоиши пойдорро
таманно намуд. муовини якуми раиси шаҳри панҷакент сафарзода муҳаммад содир табрикоти раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзодаро ба муносибати ҷашни аҷдодии наврӯзи байналмилалӣ қироат намуда зикр намуд ки дар сиёсати фарҳанги солоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон наврӯз ҳамчун рукни муҳими худшиносии миллӣ василаи муҳими пайванди наслҳо робитаи гузаштаю имрӯз эҳёи анъанаҳои зебопарастӣ инсондӯстӣ дур сохтани кинаҳо ва ҳамдигарбахшӣ рамзи дӯст доштан ва расидан ба қадри зиндагии хушу хуррамона муаррифӣ шудааст. дар ин кӯҳандиёр ки номаш ёрӣ асту баргирифта аз вожаи ориён наврӯзро аз қадимулайём бо ҳамон оину рисолати пешин ҳамасола таҷлил менамоянд. ба ин муносибат мурод шукурзода узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент низ дар ин чорабинӣ иштирок намудаву кулли сокинони ҷамоати деҳоти ёриро бо фарорасии иди наврӯзи байналмилалӣ шодбош гуфт. дар ҷамоати деҳоти ёрӣ низ дастархони идона ороста шудаву баҳор ҳамчун рамзи бедории табиат ва кишту кори деҳқон намоиш дода шуда рақсҳои зебо аз ҷониби кӯдакон ва намоиши сару либоси миллӣ низ доир гардид. яке аз анъанаҳои неки дигари ҷашни наврӯз ин мусобиқаҳои варзишӣ буда мусобиқаи гӯштингирони деҳа бо шавқу шӯр баргузор шуд ва ғолибони он бо сипосномаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент қадрдонӣ шуданд. мавриди зикр аст ки ҷашни байналмилалии наврӯз дар деҳаи ёрӣ ҳамасола бо анъанаҳои ба худ хос давоми 3 рӯз таҷлил мегардад. дар ин шабу рӯз хурду калони деҳа дар мавзеи сарсабзу хуррам маъмул бо номи идҷо ҷамъ омада бо оростани дастурхони идона ташкил намудани давраҳои рақсу бозӣ мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштин бозии тухмҷанг ва дигар анъанаҳои аҷдодӣ наврӯзи хуҷастапайро ҷашн мегиранд. ин бор ҳам ҷашни байналмилалии наврӯз дар деҳаи ёрӣ бо намоиши шеъру сурудҳои дилнишин анъанаҳои мардумӣ ва баргузор намудани мусобиқаҳои варзишӣ шукӯҳи идона дошт. гузориши мартаба раҳмон ва вашо ҳусайн солиҳов. идомаи барнома бошандагони ҷамоати деҳоти халифа ҳасан наврӯзи оламафрӯзро бо расму оини аҷдодӣ оростани дастархони идона бо рамзи наврӯз ки ҳафтсину ҳафтчин аст таҷлил намуданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. имрӯз дар ҷамоати деҳоти халифа ҳасан ҷашни байналмилалии наврӯз бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. дар чорабинии идона муовини раиси вилояти суғду зариф мирдадо ва муовини аввали раиси шаҳри панҷакент муҳаммад содир сафарзода иштирок доштанд. сокинони ҷамоат меҳмононро бо шеърхонӣ ва нону намак пешвоз гирифтанд. чорабинӣ бо суханронии муовини раиси ҷамоат мусозода нигина оғоз гардида ӯ меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд ва кулли аҳолии шаҳру деҳоти панҷакентро ба муносибати иди наврӯз шодбош гуфт. баъдан муовини раиси вилояти суғд зариф мирдадо паёми шодбошии раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. ҳамзамон сафарзода муҳаммад содир низ паёми шодбошии раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзодаро ба саҳми ҳозирин расонида зикр намуд ки бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашни наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон тоҷикистон бо шукӯҳу нусрати хос дубора эҳё гардида ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфт. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ вобаста ба моҳияту мазмуни ин ҷашни бошукӯҳ аз ҷумла чунин таъкид намуданд: мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати наврӯз аз донишу хирад, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми мо ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат кардааст. зеро ин ҷашн ба қалби хурду бузург суруру шодӣ мебахшад, тамоми афроди ҷомеаро сарҷамъ месозад ва кулли мардумро ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар
фаро мехонд. маврид ба қайд аст ки дар ин ҷашни бошукӯҳ вобаста ба наврӯз дастархони идона ороста шудаву дар рӯи ҳар хон 7 син ва 7 шин ҳамчун рамзи наврӯз гузошта шуда буд. боиси қайд аст ки имсол наврӯз дар ҷамоати деҳоти халифа ҳасан бо саҳмгузории оилаи темуруфо таҷлил гардида 5 нафар кӯдакони ятим ва 15 нафар кӯдакони ниёзманд бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ мавриди ғамхорӣ қарор гирифтанд. сокинони ҷамоат бошанд аз баргузории чунин як чорабинии идона хеле мамнун будаву хушҳолии хешро чунин иброз доштанд. имрӯз дар асоси нақша чорабинии ҷамоати деҳоти халифа ҳасан ҷашни наврӯз қайд карда шуда истодааст. ба ин ҷашн яке аз соҳибкорони фаъоли деҳаи кабудсанги ҷамоати деҳоти халифа ҳасан модари азиз муҳтарама ёдгорова зебинисо бо фарзандашон темиру фаррухҷон бо аҳли оилаашон ба ин ҷашн сахтгузорӣ намуданд. ман аз фурсат истифода бурда ҳамаи ҳамдиёрони азизро бо ҷашни наврӯзи оламафрӯз шодбош мегӯям. дар доираи таҷлили иди наврӯз дар тамоми ҷамоатҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр чорабиниҳои идона давом доштаву қишри ниёзманди ҷомеа ба аёдату ғамхорӣ фаро гирифта мешаванд. гузориши мартаба раҳмонова ва шоҳҳусайн солеҳов. ҷаласаи фаврии ситод оид ба бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. санаи 18 марти соли равон бар асари боришоти пайдарпайи борон дар мавзеи пистанаи деҳаи чорбоғи нави ҷамоати деҳоти Косатарош ярч фаромад. барои муайян кардани зарари расонидашуда дар натиҷаи фаромадани ярч таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷаласаи фаврӣ доир гардид. дар ҷаласа сардори шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри Панҷакент Мутриб Шоназаров гузориш дод ки пас аз фаромадани ярч тибқи супориши раиси шаҳри Панҷакент комиссияи махсус оид ба муайян ва бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ таъсис дода шуд. тибқи маълумоти пешакӣ маълум гардид ки дар деҳаи чорбоғи нави ҷамоати деҳоти Косатарош ба манзилҳои истиқоматии бошандагони деҳа Исрофилов Садриддин ва Турсунов Мансурҷон зарар расонид ки дар натиҷа девори манзили истиқоматии Исрофилов Садриддин чапа шудааст. бо супориши раиси шаҳр барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ таҳти роҳбарии муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода гурӯҳи кори сафарбар гардиданд. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ сокинон ҷашни Наврӯзро бо эҳёи суннатҳои ниёгонамон таҷлил намуданд. ҷашни наврӯз аз давраҳои бостон то имрӯз ҳамчун рамзи пайванди ногусастанӣ миёни табиат ва инсон, айёми покиву сафо, муҳаббату дӯстӣ ва бахшоишу самимият таҷлил мегардад. дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бахшида ба ҷашни Наврӯз дар деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ тантанаҳои идона бо иштироки меҳмонон ва сокинони деҳа баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарияти ҷамоати деҳот ва меҳмонон сухан гуфта ҳозиринро бо ҷашни фархондаи Наврӯз табрик карданд ва қайд намуданд ки Наврӯзи оламафрӯз ҳамчун бузургтарин оини мардумӣ ҳанӯз аз оғози пайдоиши он то ба имрӯз ки таърихи беш аз 6000 солро дар бар мегирад ҳамчун рамзи сари сол, яъне айёми баробаршавии шабу рӯз, эҳёи табиат, оғози мавсими киштукор, ибтидои корҳои саҳроӣ ва фаъолияти кишоварзон ҷашн гирифта мешавад. мардуми сарбаланди тоҷик давоми ҳазорсолаҳо Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд ва рӯзи аввали солшумории шамсиро рӯзи нахустини баҳор, бедоршавии табиат, оғози киштукор дониста то ба имрӯз ҳамчун рамзи пайванди ногусастанӣ миёни табиат ва инсон, айёми покиву сафо, муҳаббату дӯстӣ ва бахшоишу самимият таҷлил менамоянд. тавре пешрои муассами миллат фармудаанд, яке аз анъанаҳои пурарзиши наврӯзӣ ин аст ки мардум макони зист, ашёи рӯзгор ва сару либоси хешро тозаву озода мегардонанд. ҳамчунин ботину зоҳири худро аз кинаву адоват, хушунату бадбинӣ пок месозанд ва ҳамдигарро бо чеҳраи шоду оғӯши кушода қабул мекунанд.
бигзор ҷашни наврӯз ҳамчун пайвандгари дирӯзу имрӯз таҷассумгари суннатҳои неки ниёгон ва мероси нодири аҷдодонамон барои мардуми шарифи Панҷакент, аз ҷумла ҷавонони ояндасози мо ба сифати арзиши бебаҳои маънавӣ хизмат намуда ба хонадони мардуми мо бахту саодат ва сулҳу субот оварад. дар чорабинии идона хурду калон бо қироати шеъру суруд, рақсу бозӣ ва иҷрои анъанаҳои ниёгон ҷашни наврӯзро таҷлил мекарданд. Наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муъаттар аз бевухшу лолаву райҳону санавбар. Баҳор омад ба некрезӣ, бичин гулҳои наврӯзӣ, бипештохӣ гулдозӣ, баҳори лолаҳо омад. Нафаси тозаи наврӯз муборак бошад, чеҳраи поку дилафрӯз муборак бошад. ҳама ҷо хӯрамиву тоза ҷавонӣ бинам, ҷашни фархондаву фирӯз муборак бошад. дар наврӯзҳои наврӯз хешотобӣ ба чашмам зебо чумо дорад. در بیخان نوروز رمزی بهار دنیاست، یا هفت چین بیپاید یا هفت نبده آن، تا باغ هفت اقلیم روی خزان نبیند تا جاویدان بلخشان. ایامی بقا چو بادی نوروز گذشت، ریز و شبی ما با مهنت و سز گذشت، تا چشم نهادیم به هم صبح دمید، در سینه هر آن منه که درس نبود، صدخانه کتاب خواندی و نیست بیان، باید که کتابخانه در سینه بود. نوروز شد و باغه خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای رفت چنگ برآمد، مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. воқеан ҳам ҷавҳари таърихиву фарҳангии ҷашни наврӯзро саодату пирӯзии аҳли башар ташкил дода, дар тӯли қарнҳои зиёд инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмиву ҳамзистии осоишта, накӯкориву созандагӣ, дӯстдоштану эҳтиёт кардани табиат ва неъматҳои он ҳидоят менамояд. аз ҳамин лиҳоз ин падидаи асили фарҳанги миллӣ дар ягон давру замон кӯҳнашавиро напазируфта, ҳамқадаму ҳамқисмати мардуми мо боқӣ мондааст. тантанаҳои наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент идома дорад. дар маҳаллаи Навобод низ ҷашни наврӯз бо риояи анъанаҳои миллӣ таҷлил гардид. ҳоло дар тамоми гӯшаю канори ҷумҳурӣ мувофиқи қарори президенти мамлакат иди наврӯз ҷашн гирифта мешавад. табиист ки мардум баробари расидани баҳори нозанин наврӯзи ҷаҳонафрӯзро интизор мешаванд. наврӯз оғози рӯзи нав, рамзи зебоӣ, сарсабзии табиат, ҷашни шодмонӣ ва иди деринтизори бахусус мардуми машриқ замин аст. дар рӯзҳои мубораки баҳори хуҷастапай халқи сермиллати мо дар тамоми гӯшаву канору деҳот, маҳалла ва шаҳрҳои кишвар иди пуршукӯҳи байналхалқӣ наврӯзи оламро бо хушиву хурсандии самимона бинобар урфу одат ва анъанаҳои миллӣ ҷашн мегиранд. вобаста ба ин дар маҳаллаи Навободи шаҳри Панҷакент низ иди наврӯз бо тантана аз ҷониби сокинони он таҷлил гардид. наврӯз дар маҳалла бо хушиву хурсандӣ ҷашн гирифта шуд. агар аз як ҷониби майдони наврӯзӣ пирону кӯҳансолони маҳалла ба наврасону ҷавонон маҳорати хешро намоиш дода бошанд, дар тарафи дигар гулдухтарон маҳорати пухтупазӣ таомҳои милливу баҳорӣ, писарон маҳсули ҳунармандии хешро ба намоиш гузоштанд. ҳамзамон расму анъанаҳои гузашта ва бозиҳои идона ба намоиш гузошта шуд. дар фарҷон бошад раиси маҳалла Уматов Ускан барои баргузории чунин як чорабинӣ ба кулли сокинон ва иштирокчиёни он арзу сипоси хешро расонида ба кулли мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент ҷашни наврӯзро шодбош гуфт. дар маҳаллаи мо ҳар сол иди наврӯз ҷашн гирифта мешавад бо анъанаҳои миллӣ, бо таомҳои миллӣ, аёлон, мардон, мӯи сафедон хурӯз ҷанг мешавад, каглик ҷанг, бачаҳо рақсу усул мекунад. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки дунёя тинч кардану тоҷикистоно тинч кардан. дар оянда бо кӯшиш мекунем ки доим дар хизмати тоҷикистон ҳастем, аз ин ҳам зиёдтар ғайрат карда хизмат мекунем ба халқу ватан ва тоҷикистони мо. воқеан тӯли солҳои истиқлолият баргузории наврӯзи аҷам дар ҷумҳурӣ аз ҷумла дар маҳалла ҳусну таровати махсус касб намуд. дар ин айём пирони донову кӯҳансоли рӯзгордидаи мо расму оинҳои ин мероси бебаҳои аҷдодиро ба авлоди оянда пасовандони шоистаи кишвар маънидод мекунанд ва ташриҳу тавзеҳ медиҳанд. беҳуда нагуфтаанд наврӯз васл кунандаи насли имрӯз бо фарҳанги ғаниву беназири дирӯз аст.
гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солеҳов. бо мондани деки суманак бошандагони маҳаллаи Азизобод иди байналмилалии Наврӯзро хубу хотирмон таҷлил намуданд. суманак як нави хӯриши наврӯзест ки аз сабзаи гандум пухта мешавад. Сабза рамзи эҳёи табиат ва зебоиву осоиштагии ҳаёт ба шумор меравад. бахшида ба Наврӯзи байналмилал дар маҳаллаи Азизобод бо роҳбарии раиси бонвони маҳаллаи мазкур Ҳабиба Шарипова ва бо дуои модарони Барнодил, Бобоева Муродои 92 сола ва Мухтор ва Мудассирои 86 сола деги суманак монда шуд. дар қатори калонсолон наврасону хурдсолон хурсандӣ доштанд. кӯдакону наврасон оди фасли баҳор Наврӯзи аҷам порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. пайғоми аҷам резад, Наврӯз муборак бод, хуршеди ҳамол хезад, Наврӯз муборак бод, бар боғу чаман бингар, себаргаву гул бар сар, ваҳ боғ чу гул безад, Наврӯз муборак бод, фирӯз муборак. Наврӯз яке аз қадимтарин идҳои тоҷикон ба шумор меравад. мутобиқи аҷдодонамон 21 март ҳудуди шабу рӯз баробар шуда рӯзи нав Наврӯз фаро мерасад. Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. Весна, весна на улице, весенние деньги, как птицы заливаются трамвайные звонки. Шумная, веселая весная Москва, еще не запыленная зеленая листва. Наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муъаттар, аз бӯи хуши лолаву райҳон санавбар. Наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи тоҷикон мебошад. Дар ҳар сол мо 21 март Наврӯзро ҷашн мегирем. Наврӯз бузургтарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта, дорои таърихи ҳазорсола мебошад. Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мардуми маҳаллаи мо бо як нияту орзуҳои нек дегу суманак гузоштанд ки тоҷикистони азизи мо обод, мардумаш сарбаланд бошанд. фарзандони мо ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, сиҳату саломат бо дили пур меҳнат карда ба ватани худ баргарданд. президенти мамлакатамон ҳамеша сиҳату саломат бошанд. худованд ба кишту кори марди деҳқон барору барака диҳад. мо як гурӯҳ фаъолзанои маҳаллии Азизобод деги суманаки худоӣ мондем ки бинои тин шаваду кови 19 халос шавем, кишти кори деҳқоно фаровон шавад, тинҷии ободӣ шавад, арзонӣ шавад. илоҳим худоё сарваро мо як имомали раҳмонро худо нигоҳ дорад ба саромо. ҷашни Наврӯз ба дилҳо сурур, ба чашмҳо меҳру садоқат, ба ҷисмҳо саломатии абад эҳдо кунад. сокинони маҳаллаи Азизобод ҷашни Наврӯзро бо шодиву нишод, бо рақсу тарона истиқбол гирифтанд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Нек Муҳаммад Мирҷонов. Shall
барномаро идома медиҳем. бо ташкили ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ як гурӯҳ шаҳрвандон бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо таваҷҷӯҳ намоед. طبق دستور سپرشوی رئیس شهری پنجکند عبدالخالق خالقزاده در همکاری با ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی یارمارکه جایهای کاری خالی را دایر نمودند. طبق سخنرانی دلشاد بهروموف سرداری ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر پنجکند از جانب کارخانه و تشکیلات ها در یارمارکه 341 جای کاری خالی پیشنهاد گردیده بود که از آن 195 تا در جماعت و دهات‌ها و 291 تا دیگر در بیرون از قلمروی کشور بود. در یارمارکه جایهای کاری خالی ساکنان از جماعت و دهات‌ها تشریف آورده بودند که یکی از ساکنان جماعت دهاتی شینگ نظری خویش را چنین بیان نمود. من شرف و مرتبه از دهه شینگ شهر پنجکند امروز برای یارمارکه جایهای کاری خالی و همینجا آمدم. در اینجا جایهای کاری بسیار هستند. درباره پیشنهاد جایهای کاری خالی باشد دلشاد بهروموف سرداری ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی نظری خویش را چنین بیان نمود. چنانکه که به شما معلوم است امروز در مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکند امروز ما تصمیم گرفتیم و دستور سپرشو از رئیس شهر پنجکند محترم خالقزاده امروز یارمارکه جای کاری خالی برگزار گردیده ایستاده است. زیاده از 348 جای کاری خالی با ما وجود دارد. از طرف کارکنان دولتی شهر پنجکند پیشنهاد گردیدگی میباشد که از آن 195 تایش در جماعت دهاتی شهر پنجکند میباشد و 291 تایش از منطقه جمهوری تاجیکستان بیرون و در قلمرو جمهوری تاجیکستان میباشد. من همین رو گفتنی هستم که میخوام که شهروندان جماعت دهاتی شهر پنجکند و ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی آنها باید مراجعت نمایند که ما آنها را با جای کار تامین نماییم. واقعا مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکند کوشش می نماید تا چنین یارمارکه ها را بیشتر نماید زیرا در آن چند نفر از اهالی با جای کار تامین می گردند. گزارشی مرتبه رحمان و طلبشاه تاشف. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما صحت و سربلندی را خواهانیم. خیر.